ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. видеои ман сар мешавад иҷози обеди рӯза. кӯдакон дар хона хидм тоқа магазин рафтесам. котлет карданиём яда приправа дар кора. ҳавай гуфтам барам магазин магнит бигирам. ҳамиҷода мехоҳам ки барои як-ду саволи додаги шумо ҷавоб гардонам. барои подписчикои нав, подписчикои бешина медонанд, савол метиҳанд ки чанд фарзанд дорӣ? ман худоро шукр 4 фарзанд дорам. калоним духтара, баъди вай 3 бача. дуюм савол, ман чанд бор шед дар каналам байди падар мемонам. барои ҳамин савол доданд ки падартон кай гузаштанд, кай вай шид, ба чӣ сабаб, ҳамихари саволҳо бисёр шидагине ки ана дадаи ман 1 сол зиёд шид, як пешай карантино буд бигем, тирамоҳ. баъди 2 моҳ аллакай карантин сар шид. ҳамин касало ман дар ҳаминҷа будам 1 солу 6 моҳ дидагӣ набудам дадама. баъд вақте ҳамин хел мешава мана хабар мекунанд. ман кӯдак хасета кӯдакам буд, муҳин зани ҳеварма ҳамиҷа тӯй кардагӣ будем, арӯсак ҳамиҷа буд. баъд агар вай намебуд мумкин ман рафта наметонистам барои кӯдакам. шавҳарам кор дабуд, кӯдакорам қати ки монда рафта мумкин наметонистам. кӯдакора қати зани ҳеварам мондам, рафтам Тоҷикистон, хай дайроҳ кардам. уҳин самолётҳо, рейсҳо ҳама шурӯъ буд. ягон тари гап хабар набуд ай ҳамин касало ки хай ҳамаи шумо кадоми ай сараш гузарондагӣ ай рӯза шурӯъ медонад ки вақти и хабара фаҳмидану рафтану дидан и рӯза итари корора бисёр вазбинай. ман бисёр ҳам тарси ман бигам, ҳам шок да ғалтидагӣ, ҳам ҳама тарафа шидагӣ будам да, бисёр қин. ҳамин 1 ҳафта истодам. ҳамун рӯзи аввал, якуму дуюм рӯз бисёр гирья карда ҳамин хел вай шида будам. неки сеюм рӯз ҳамин хиёл кардам ки қуртуқум рӯз шид. вақте ки 1 ҳафтаи ронада гашта омадам барои кӯдакон. вақте гаштам омадам инҷада якбора алам бисёр шид, ҳуй шид қуртуқам, бисёрта гирьям омад, бисёрта сӯзиш. Тоҷикистон байни хештавори таре аст ки ҳар рӯз меҳмон хештавор, мо хештавормон чи ёру рафиқи мо и падарам беҳад калона хонаи мо ёру рафиқа шиносо и хештавормонам. хонаи мо қариб то 1 сола меҳмони хонаи мо канда нашид. то ҳол идодам ҳамута меоянд ба ёди падари ман. хай рафта омадам. ана дар Тоҷикистон хештавора чӣ қадар гуфтам мебинед, хиёл мекунам ҳишат ба кор ин вай мешавӣ, мумкин камтар ҳис накунӣ. ай ғарибиги ита аст ки қати ҳамин кӯдакот фақат 4 девора гирда тамом мисли аламуд мекунад. мисол мехоҳӣ ки занг занӣ, гап занӣ, ранги пештара хуморӣ гап задан, хуморӣ вайт мегирад, неки нест. ба ҳамин хотир бисёртар мана алам мекунад. рӯз ба рӯз ҳамин сӯзиши дилам бисёртар мешавад. мана баъд камтар худма ором мекунам, мегӯям хай дар ҳаққаш дуо кунем, хай хел вай накунам. неки бо местам ай байни 2-3 рӯз мегузарад, тоқатам ҳамоха мешавад. бо 4-ум рӯз бо ҳамин хел зиқим бисёр мешавад. бо савол шид ки ай ҳамин касало мақсад вай шид. не касали ай касало набуд. чӣ хеле гуфтам пеш ай касало гузаштагия дадаи ман, яъни 1 моҳ ё 2 моҳ пеш буд. дадаи ман саб саат буд. 1 рӯз пеш шаҳртӯз рафтагӣ буд қатъи рафиқаш. ай шаҳртӯз омад саҳари ҷумъа, намози ҷумъа рафт. ай намози ҷумъа омад. зимистон худаш ки рӯзо калтаки ҳаст. ай намози ҷумъа омадак таҳорат кара, намози асрша хондай. ана якта чӯша гирифта сари кӯча ба сари молоша биромадагӣ буд.
қатиш кӯдакҳои акама буровардагӣ буд. ҳамҷо якҷоя рафтагӣ буданд. Саб саат дар сари кӯча қатъиам шиносош гап зада ва ё пешаш усу мераванд. Қатъиам наверош бигем ҷияном тоқа мемона. Ами ба гуфте ҷияном ки мега бобом дилша қапид, мега ми уф гуфту тамом ғалтид. ҳамуҷа ҳамқа кор мешава ки кӯдакҳо файрод мекунанд, хай ҳама медаванд, то духтара мебаранаш ки аллакай дер шидай. Не ки қина кадоме ки айсараш гузарондагия и дарди мана ба фикрам хушрӯтар ҳис мекуна. ман и алами дил ма ҳамаша гуфта наметавонам дар ин сиёмка, барое ки баъзеҳо айсараш гузарондагия дарди мана мефаҳманд, баъзеҳо ки гузарондагӣ нест ягон гапҳои нитора мумкин бизананд. Ба ҳамин хотир намехоҳам ки ҳамаи алами дил ма гап занам. Не ки одамое ки ягон гап мегӯянд гапи хато, хушрӯвак бесе фикр кунед, худотона ба ҷои ҳамитари одамое ки айсаршу гузарондагия моне ҳис кунед, мумкин фаҳмед. буд акаминтаре бисёр ҳами дар ҳаққи падари ман дуо карданд, дар ҳаққи падарои худшон ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо мегӯям. худо раҳмат кунад ҳамаи падарои гузаштара. И худо ҳамаи падарое ки дар ҳастанд, худо нигаҳбоншон бошад. ба қадри падару бирасен, ба қадри падару модару бирасен ки падару модардорӣ бисёр ғаниматай. хай сад бор шукронаи очаҷоном мекунам. очаҷоном баъди ҳамин хеле зиндагӣ муда кишид, саломатиш соз нестай, тез тез мазаш мегреза. ҳамин хел барои ҳамин қадр ман дарди дилмадаже дар модарам гуфта наметунам ки худаш мазаш саломатиш хуб нестай. Фақат худам медонам, худои тори сар тамом. баъди хеле аст ки ман бисёртар зиқима ба ҳамин хели байдо мебурорам. ҳамин байдои падар гӯш мекунам, зиқима ба ҳамин тарио мебурорам. баъд ҳавайро дар ҳамин канарам, дар ҳамин роликам бо истифода мебарам барои зиқи дили худам буровардан. من هم یک تا گرفتم. Kurczę, to jest knok. Ba sari priprava omadagim برای کتلت کردن. راستی من مغازین نمیکردم، سیتا شوهرم خرید میکنه، میگه که راه مغازین میگه خرید کن، من خودم نمیخواهم. نهاد کتلت کردنیم نیست، پریپرا که من میخوام نیست، برای حوای اومدم مغازین خودم توقع.
магазин омадам. Аҳмадҷон гирядор. Ман вай хабдорондам. Та омадам ки гудакода мороженое гирифтам. Гудако кофтиян, мороженикора хурдиян. Да гӯшти мороженое зелень гирифтам. Тари мороженое гирифтам. Як кашмонда ваша хурдиян. Приправа барои котлет гирифтам. Паприка дуста гирифта. чеснок кам гирифтам. чорта гирифтам. бисётарак меёрам шавҳарам. хой истифода ки намебарам, тез вайрон мешавад. Мепусам. Тез вайрон мешавад, барам хай ҳозир ман чорта кам гирифтам. На батон гирифтам. 3-4 кусок дар кора барои дили котлет. Гашнича. Инами зеленора катинами 100 рубл. Ино чай магнит гирифтам, зелена. А як кеша занаки узбек гирифтам 200 рубл зелен. Окей. Озма котлет тайёр мекунам. Чанд бор тайёр кардагиам ба дигар рецепт, икарат дига намуд рецепт катия. Барои ҳамин магазин рафтам. Ки биёрам намера бикунам то шавҳарам омадана тайёр шавад пухта. Овқот намекунам ирӯз, ҳамин котлета карда котлет мехӯрам ирӯз. Инҷа дӯстони азиз, ман котлет пухтесам. Ин дресс гирифтам, ай сараш кӯдакҳо хӯрдан. Инҷа бо пухтесай, оли ҳастай бо камтарида, инҷа пюре кардесам барои қати котлет хӯрданшон. кӯдакҳо ҳамин чизи гӯшнумара соз намехӯранд, лекин маҷбур як таи додамшо котлет. Ай ҳозир отказ дорам ки намехӯрем дига. Бо пюре кардесам ки қати пюре хайр бихӯранд. ана котлет овқоти қати пюре меоли вайҷ кардесам гречкаро меҷӯшонам. шавҳарам бисёртар дӯст медорад, овқоти бигем ки қариб дӯст доштааш да. маҳқулай тез амтои ман тайёр мекунам котлет. ина ҳаминҷада ман котлет пухтесам. ай тарпишти хилмози пасуда шудесам. ана у шкаф пеши плитада чихеле ме клёнкоҳа. уҷа шкафа ҷои пакетоҳай. Пакетҳое ки магазин харид мекунем холӣ амҷа мемонем барои сатили мусор. Анаи Аҳмадҷон уҷаро ҳуй кард, пакетҳоро бировард. Анаи штатифи мана гирифт дангала кард. Балкон дромад, ай балкон таптишка гирифт бировард, уҷа дангала кард. Ина ҳама хел ина чихел десе у сав омадесай. Тела дода ису мерава. Бисёр баҳфелай. Аллакай раҳгарчидагия як 2-3 қадам мезана, бо ирӯз 6-7 қадамам зад. ҳаракати раҳгардӣ дора. инҳои устара теладодаи ҷа омад. Дар балкон яшуда карчика пиёза уҷа рафт чапа кар ваёрам. Мекувада ҷои якча дасташ бираса чапа мекунад. майкашам ҳуй карда кнопкаоша. беҳад хулиган шуда Аҳмадҷон. ҳозир ман котлетҳоро пухтам тамом кардам. баъд як бания медроремаш, сарша мешӯем, полни пишокоша алиш мекунем. хулиганака. Аҳмадҷон, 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 бача, ту чӣ кор мекунӣ? Бачаҷон. бачаҷон. дандон бировардесай ҳама чида даҳан мерасонад. резинакш хардем, резинака истифода намебара. чизе ки сахти бада ҳамон чиза вай мекунам.
بس بچه تای پو تای خیر ای نکده دهن نزن بس شلوبکو یکش بالکن برو وارده بچه مونده بو برفت احمد جون بیا جا بیا بانیا بریم و بازی که کودک مایده در خونه شیرینه اینترسنیه احمد جون در کدوم خونه که کودک مایده هست در اون خونه گپی بیگونه نیست فقط هوش و گوش پدر و مادر در همون فرزنده این روزی مو ایسی اوقات بختیسیم ایسی کودک جزیر کردیسیم وزی اوقات پذیر که تمام میکنیم با قفای کودک ما میشیم و میشو سر دهنش توزه میکنی با جای جزیر کردی و توزه میکنی برای کودک‌ها تیار کردم کاکلتم هم تیار شد ای سرش ای خوردستیان اینا مثلا یک گریچکای یک پیوره دتای کاکلت در پرش نیکه به فکرم هر دوی کاکلت‌ها رو نمیخورن کودک‌ها قصاب ندارن گوش دیده کاکلت‌ها هم شروع اومدن سوچنی مزه‌ش هم خوش رو ملویمک در همینجا به شما خیلی خوش میکنم دوستان عزیز خیلی تا ویدیو آینده خدا نگهبانتون باشه